ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Тиҷи ҳама каса бардури азиз созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай гӯш кине ки дар имрӯза навор мада чӣ рӯй кардагем ва чира гап мезанам. Дар имрӯза навор астай аппаратҳои фурӯшӣ барои компот, шоколад, мевагӣ. Бахш бардури азиз. Сауду Тиҷи аш хиёл намонди меган оли комментарияда. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор аппаратҳои барои ана компот, морожни ва коктейл ам хеле аппаратҳои зур астай. Мошин замин роҳӣ кардагӣ нестанд, хайр нусбига роҳӣ мекунанд. Хонаҳои заминӣ астай шаҳри Кӯлоб, шаҳри Душанбе, пеши бозори ана Мергон, шаҳри Душанбе, поёни Корвон ва ноҳияи Восе. Квартираҳои арзонак астай бардури аз квартираҳои фасон аз шаҳри Душанбе, кӯчаи Испечак, ана квартира астай дар шаҳри Ҳисор, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Бохтар ва шаҳри Кӯлоб ва дигар чизои арзон ам роҳӣ кардагиянд. Дӯстони азиз, як дона лайкира биҷиқен касе дар канали мо меҳмон бошен, подписатсия кунен. Агар ягон чизи фурӯшӣ дошта бошен, дар WhatsApp ма роҳӣ кунен. Рафтем ака. дӯстони азиз, пеши навора сар кардани як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. Ай пеши бозори Садовод, Люблино ами территория да бардро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. Нарх бо маслиҳат ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстам, ҳуҷҷатҳо тамом шуда, агар мехоҳӣ граница гузарӣ, ғамгин набош. Ба номеро дар экран буда занг бизан. Компанияи Шамзин компания боваринок хизматрасониш дар дараҷаи олӣ, собиқаи кори 10 сола дорад. Компанияи Шамзин метавонад ки шуморо аз Москва ва аз Московская област гирифта ба граница бурда ва ба розиги аллоҳ бармегардонад. Дӯстон, мошинои замонавианд, сатҳи хизматрасониш хубай. муроҷиат кунед, аз номи канали мо гап занед, тахфифи иловагӣ мешавад. ба шумо роҳи сафед. ана ака подписчикои ҷонам, мегзарем ба эълони якум. Бо диққат гӯш кунен. Се аппаратай бардури азиз, ҳар сеш да як ҷоя, ҳар сеш я нархай. Бо диққат гӯш кунен. Аппарати фурӯшӣ барои компот, аппарати фурӯшӣ барои морожни, аппарати фурӯшӣ барои коктейл. ҳар сеш бардури азиз як нархай. ҳар сеш 13000 сомон. шу фикр кунен, арзон гуфтесай. се аппарата 13000 сомон арзон мешава. ё алиша мешавад ба ягон мошини Некси. Срочни бояд ҳамин чизора бифурӯшанд. Адрес ноҳияи Ҷолдини Балхӣ, пешина Калхозобод, деҳаи Варашилобод да будаи бардури азиз. Чӣ хеле гуфтам, се аппарат 13000 сомонӣ. пули урусӣ қати 75000 рубл мешидаи ҳамин се аппарат. номери телефонаш имо WhatsApp дора бардури азиз, занг зада маълумоти бештара бигирен. Срочни бояд ҳамин чизора бифурӯша. ва як чи дига ёдам биромада, ҳозир сезони кора, ина марҳамат касе ки аюдаш мебироем бигирен кор кунен. бачаи ачкидор навора давом мета. Бо диққат гӯш кунед, як квартираи арзон роҳӣ кардагиянд мода. И квартира дестем бардури азиз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, кӯчаи Испечак. Духонага квартира дар 12 этаж қарор дорад, 75 квадратни метрай. дар пеши қуртовхонаи Баракат да будаи ҳамин квартира. хона ремонт дора, дом лифт дора, документош 100%, нархиш 350000 сомон мега. арзон мешава. пули урусӣ қати 2 миллиону 100,000 рубл мешидай. марҳамат, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. як хонаи арзонаки дига аз шаҳри Кӯлоб роҳӣ мекардагиянд. бо диққат гӯш кунен. касе ки аз шаҳри Кӯлобем бардури азиз, ина хонаи арзон бешухӣ нархиш созай. این خانه دستین قرار دارد در شهر کلوب، جماعت زیرکی دهه آفتابلیقا قریبی ایرپورت دا 4 سوتیق زمین سه در خانه قطعی کیلدارش فوندامنتوش ریختگی در بری خانه چخیلی که میبینین با دو خانه برک دیگر هم داره سمن بلوک قطعی برداشتگی، یعنی دو در خانه را زندگی کرده میشوه میگه. آشخانه و حجت خانه داره اوسوش میگه هسته حجتش 100%. گرد خانه محکم، قریبی خانه در مکتب نو و ایرپورت نزدیک بوده. نرش بردروی عزیزم 95,000 سومون میگه.
95000 сомон. Касе харидор бошем бо чақчақ мекунем гуфтагиай. ана пули урусӣ қати 560,000 рубл мешидай. номерои телефонаш аст, занг зада срочни хонаи арзона бихарен. соҳибаш дам срочни пул дар корай. апашко модаро хоҳаро я фирмара шумо да тавсия метем кор фақат барои занҳо фарқш несташ мо дар тоҷикистон бошед ё дар россия мехоҳед дар хона нишаста тариқи телефон пул кор кунед ва ҳар моҳ маоши хуб бигирен ними рақамҳои десен дар ватсапш бинависен я апашка шумо да тарзи кора бе пул мефаҳмона ки чӣ хели кора ва чанд қа даромад дора. апашко модаро хоҳаро шумо бинависен бигӯен ки номерои канали саудотиҷӣ гирифтам. бародарои азиз илтимос шумо нанависен ки кор барои шумо нестай. медонам ки бисёри бародаро ва апашкои мо аз шаҳри душанбе хонаҳои арзон мекаванд. бародарои азиз ина имрӯз насиби тақдираш буда имрӯз як хонаи арзона барои шуморо гап мезанам дар шаҳри душанбе. бо диққат гӯш кунед. ин хонаи десен қарор дорад дар шаҳри душанбе кӯчаи анзоб наздики бозори меҳргон пивзавод табачка наздик будай. 2 сотиқ заминда 2 дар хона кардагӣ ремонт надора мега об свеч доимӣ ҳаст ҳуҷҷатош 100%. ана ҳоҷатхона ҳамом ошхона доштай. нарша бародарои азизам 120,000 сомон мега. нархи зур не ки 120,000 сомон. касе харидор бошен арзон мешава. алишам мешава ба хона аз шаҳр берун боша. номерои телефонаш имо ватсап дора занзда маълумоти бештара бигирен. ина бародарои азиз хотири бародарое ки менависанд аз шаҳри душанбе бисёртар бомон хона ина бо як хонаи арзони дига бовар ки нархиш зурай ва ҷошам ҷои хубай нигоҳ кунед. хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри душанбе поёни бозори корвон пеши заправкаи фирӯз деҳаи навбунёд 4 сотиқ заминда 4 дар хонаи фасон кардагӣ ремонти хона замонавие мега об свет дора ҳуҷҷатош ҳамаш ҳастай мега ҳамом ҳоҷатхона анҷомхона аловхона доштай. нарша бародарои азизам 240,000 сомон мега. 240,000 сомон хонаи фасони хушуне ки поёни бозори корвон ана пули урусӣ қати 1,430,000 рубл мешидай. пули тоҷикӣ қати 240,000 сомон. номерои телефонаш ҳастай номерош имо ватсап дора занзда маълумоти бештара бигирен. дӯстони азизам хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи восе худоё раҷабов пеши сешанбе бозорушда 6 сотиқ заминда 3 дар хона кардагӣ як кухния бания дорад дар друншай мега я тапчан меген веран меген доштай. ремонт коробкаи свеч мега ҳастай овуш пеш хона қати гузаштагиай ма некиёли нагзарондамаш мега чунки зиндагӣ накардесам. хай касе хонара бхара бародарои азиз овуша мегзарона свет доштай. ҳуҷҷатош 100% фундаментои ана забор қати як подвал дора ана баракоша мега рехтагиай 200,000 сомон пулаш 200,000 сомон. касе харидор бошен савдо мешава ё алиша мешава ба хона дар шаҳри душанбе 200,000 сомон мақсад мефурӯшаш ё алиш мекунад ба хона дар шаҳри душанбе. пули урусӣ қати 1,190,000 рубл мешидай. номерои телефонаш аст зангиш бизанед. бародарои азизам мегзарем ба 7 миллиони имрӯза яъне ки квартираҳои арзон да гузаштем бо диққат гӯш кунед. ин квартира десен қарор дорад дар шаҳри ҳисор 8 микрорайони шаҳри ҳисор да будай. ай бозори нав то хонара 3 минута раҳай. мақсад ки ай бозори нав то ҳами квартирара 3 минута раҳ будай. бародарои азиз мақсад нигоҳ кунед ки ҷои зур да будай. духонага квартира дар 9 этаж қарор дорад 55 квадратни метрай. квартира без ремонт коробка гуфтагия ҳуҷҷатош 100%. дома чӣ хеле десем буд шидагия мега.
нарша бардруи азизам 190,000 сомон мега. касе харидор бошен савдо мешава. пули урусиқати 1,130,000 рубл мешидай. квартираи фасонаи шаҳри Сор зангзида бихарен. дӯстони азизи квартира дестен қарор дора дар шаҳри Хуҷанд як хонага дар 1 этаж қарор дора ана Чорух Дориён район Чорух Дорон нависаги хемсол касе ай тарафи Хуҷанд фаҳмидан ҷо шактисам домои пешина хона ремонт кардаги ҳисоби квартира мега ки квартира дар ҳолати хуб қарор дора кирпични дом детаҷа мега дар 1 этаж қарор доштай Чорух Дарён ай Хуҷанд бардурои азиз 17 километр дур будай. Чорух Дарён ай 17 километр ай Хуҷанд дур чихеле гуфтум. Нархиш 90,000 сомон арзон мекадай. пули урусиқати 530,000 рубл мешидай. номерош номерои Тоҷикистон касе харидор бошен занзда маълумоти бештара бигирен. ва бисёри бардуро гуфтавдан ки ай шаҳри Душанбе ай тарафи Мавлоно мисол 9 километр квартираи арзон монем. бардурои азиз ина квартира фиши қарор дора дар шаҳри Душанбе як хонага дар 5 этаж қарор дора 44 квадратни метр район Мавлоно. дом новостройка хона без ремонт коробка ҳисоби квартира мега ки дом новостройка здани 6 этажа здани тайёра мега ориентир 9 километр Мавлоно 44 квадрат 5 этажда мансарда будай. бардурои азиз касе харидор бошен занзда мисол бо маълумоти бештара мегирен. нархиш 135,000 сомон арзон алиш мекадай. пули урусиқати 800,000 рубл мешидай. бардурои азизам монда набошен хаста набошен. ин квартира дестен қарор дора дар шаҳри Бохтар яъне ки пештара Қурғонтепа як хонага дар 1 этаж қарор дора 28 квадратни метр ана райони Шабчароғда будай. домои пешина хона без ремонт тай гуфтаисай без ремонт. соҳиби квартира мега ки хона дар лави раҳ қарибай мисол магазин ва аптекаш карда мешава. дӯстони азиз чихеле ки гуфтам без ремонт тай хай мисол бо дастурат ҳам маълумай. нархиш 140,000 сомон арзон мумкин бикна барое ки гуфтагӣ нест арзон мекна намекна 140,000 сомон. пули урусиқати 830,000 рубл мешидай. харидорои аниқ занг бизанен. ина бардурои азиз бо як квартираи арзони дига барои шуморо арзонтар ёфтем. гӯш кунен. ин квартира дестен қарор дора дар шаҳри Кӯлоб як хонага дар 2 этаж қарор дора 37 квадратни метрай. домои пешина хонара неки нав ремонт кардагиянд. соҳиби квартира мега ки як ҳуҷрагаи фурӯшӣ бо ҳама чизи чораш фурӯхта мешидай таъҷилан фурӯхта мешава яъне ки срочни хона дар назди деҳқонбозор ана бари амонатбанк будай. мисол ҳами территорияда будай харидори аниқ занг бизанен. ба нияви ана ҳоҷатхонаш отделни будай. нархиш 165,000 сомон. пули урусиқати 185,000 рубл мешидай. дӯстони азизи ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст ки ҷое ки хона квартира ва мисол ана аппаратҳое кироӣ карда буданд мисол хона замин чизе кироӣ кардан ҳаракат кардам барои шуморо якта ба якта нархҳошона гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. агар маъқул шуда боша бардурои азиз як дона лайкира биҷиқен барое ки 15-25,000 одам тамошо мекунанд видеои мара. бардурои азиз ана лайкотон камтаракай. илтимос мекунам лайкҳоро биҷиқен. касе дар канали мо меҳмон бошен подписатсия кунен ва дар комментария фикрҳои беҳтаринтона бинависен. агар ягон фикри мисол хуб надошта бошен бинависен ки савдотиҷӣ ба пеш. бардурои азиз хай мисол ана гапа бисёр намекунем. касе ки то охири видеоро қатима чақчақ карда тамошо карден дар комментария рақами 5 бинависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. хай ак бардурои азиз худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон боша.